квартирае ки ба иҷора супорида мешавад дар тарафи 65 микрорайон наздики деҳқонбозори гипразем, сиёмамол, саховат ва бозори корвон. хулас минтақаи беҳтарин, ҳамаи шароитҳоро дорад хона. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамаашро фаҳмонда нишон медиҳем. сар мекунем аз суроға. аз ин тараф худи гипразем ва аз ин тараф калсивои мардум. хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. қафои доми релакс. бисёри бад гап мезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, мана ҳамин доми релакс мебошад ва марҳамат худи бинои истиқоматӣ. бино аз 4 ошшона иборат аст. марҳамат худи хонае ки ба иҷора супорида мешавад. ду хонага мебошад дӯстони азиз, лекин як ҳуҷраи ин хона, мана ҳамин ҳуҷра дараш маҳкам мешавад, чунки дар он ҷо чизҳои соҳиби хона. барои ҳамин як хонага ҳамчун як хонага супорида мешавад. бо масоҳати умумии хона 54 метри квадратӣ дар 4 ошшонаи бинои советӣ. хона бо ҳамаи шароитҳои муҳим барои зиндагӣ кардан таъмин аст ва дар наздикиаш ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад. минтақаи беҳтарин. нархи ҳар моҳа пардохт 4000 сомонӣ мебошад. боз муомила дорад барои иҷоранишинои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. дӯстони азиз, хотиррасо мекунем канали Дом TJ дар нархгузории хона қуш нест аз мо танҳо реклама. барои реклама ба рақамҳои 907 1455 15 танҳо дар WhatsApp ё инги Telegram муроҷиат кунед. Дом TJ рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. то боздид, худо нигаҳбон.